тамошобинони азиз, алҳол як ҳодиса ки ба сари худам омадааст ба ёдам омад ва мехоҳам инро барои шумо нақл кунам. соли 2003 буд. Ман донишҷӯи курси якум будам. бо чӣ моҷарои бо модар тундгуфторӣ кардем ва гӯё ман хафа шудам, гӯё ман қаҳр кардам. вақте ки модар маро ба хона, яъне ба квартира гусел мекарданд, ман медидам ки модарам, ман ба микроавтобус нишастам ва модарам дар поён буданд ва дар ҳамон фазои биноӣ ман медидам ки модарам ба ман нигоҳ карда истоданд ва интизори он буданд ки ман ҷонибашон нигоҳ кунам ва гӯям ки хайр. лекин ман аз ғояти ҷаҳлу кибру ғурур натавонистам ба ҷониби модарам як маротиба нигоҳ кунам ва хайр гӯям. хона расидам. Пас аз чанде ман хатогии худро фаҳмидам ва мегиристам. телефон набуд ки занг зада узр пурсем. ва пас аз як ҳафта ман ба хона ноҳия назди модар омадам. модар чун ҳамеша ман фикр кардам ки шон низ аз ман ранҷиданд ва ман бояд узр пурсам. вақте ки рафтам, модар чун ҳамеша бо чеҳраи хандон, табассум, бо ҳамон муҳаббати ҳамешагӣ маро қабул карданд. пешвозам гирифтанд ва медонистанд ки ман меоям хӯрокҳои болаззатро барои ман омода кардан, хӯрокҳое ки ман дӯст медорам. ва ман танҳо модарро ба оғӯш гирифтам, гирья кардам тамом. ва модар пурсиданд: ту барои чӣ мегирӣ бачам? чиро гирья мекунӣ? танҳо як чӣ гуфтам: модарҷон, ман шуморо ёд кардам. нафароне ки модар доред, модари худро эҳтиром кунед, дӯсташон доред, ишон ғанимат ҳастанд. ва нафароне ки модарро аз даст додед, бароятон сабру бароятон воқеан тоқати бардавом умед мекунам. сарбаланду пирӯз бошед.